Салом алейкум баҳама. Бачо, ашан омадем. Ози да иҷа полни продукт питанияра харид мекунем. Шумо да нишон метиҳем ки як ҳафтаина расходи ма дар вақти подготовка чанд сомон мешава, плюс тарзи тайёркуниша нишон метиҳем. Барои ҳамин видеоро то охириша тамошо кунед, дастгирӣ кунед. Ҳаётон набурад. ҷои приправаҳо даем. Мо да чӣ дар кора мурч, ба забони русӣ пелец чёрный молотый и морская соль. Намаки баҳрӣ. Барои чӣ намаки баҳрӣ? Барои ки и овадам мушакҳо меқапад, даги пӯст намеқапад. Плюс я бисёр фоида дорад. Хулоси гап, агар шумо намак гирифтанӣ бошед, желатина морской бигиред ё ки гималайский. Мо дар инҷа гималайский наёфтем, барои ҳамин намаки баҳрӣ истифода мебарем. This is Farah. This tractor. This football зелень. Так, мы обычно биринҷи ташкентӣ мегирем, ташкентский рис. Барои амрӯз кофтан дар кора. Трактор. Чё-то биринҷи дар кори нест. Даже лазер нест. Чё донес? Из чида нестай бринҷ, ҳамун тараф дар бринҷ. Чизи ҳаста ҳамун. Овсянка ҳаста, а? Ао. Овсянка кани. Овсянка Геркулес, Меркулес? Баракат охи. Овсянка. Ҷои овсянка даст чӣ? Манный, пшеничный. Агар овсянка наёбем ку. Овсянка ҳаста. Ҳаста, да ки дар дунеста хеле чия? Геркулеса. Мешава. Ю, яда болотарак да. Герлёвка, ля ганда безеб раскидат кадагиам. Чаро рис ҳам ҳеч нагирифтем. Ашан, чида тона ҷобаҷо кунем. Чӣ бай хеле, а? Так, ашанда биринҷи дар коримона наёфтем, лазери ташкентӣ. Барои ҳамин михали рис гирифтем, 800 грамма. Короче, ҳар кас вкуси худша дорад, барои ҳамин шумо вибр кунед, шумо дар кадом намуд биринҷ тугурӣ мегирад. Естественно, чанд қад қимат бошам, қад сифатш баланда. Барои ҳамин як танхали биринҷ гирифтем, 800 граммаш 33 сомон 50 дирам. Рувани зайтун оливковый. Чӯ таъираби? Ҳар ду шахелай. Иш калонай. Сор дора мавҷуд не? Иш 2027, иш 2025. Надписошаби чӣ фарқ мекунад? Сои чия ё? Мақсад мумкин чия? Не бача. Оригиналаш хати. Даже ранги қоғазшави фарқ дора. Видисти? Иш более светлый, иш тусклый. Шишаш даже фарқ дора. Ну, значит, и производство фарқ мекунад. Итальянская технология. И Таджикистан. Читка. Изготовим по заказу Республики Таджикистан. Худжан, город Худжан. Я мам хела. Так, бачо, рувани зайтун вибр мекунем. Инҷа чӣ хел мебинен, ҳар ду шах хел метова. Яке кам тараги шаиш баландай. Иш срок 2025, иш срок 2027. Мо естественно чизи свежитара мегирем. Производители ҳар ду шах ҷо буда. Так, 47 сомону 20 дирам. Так, овсянка кофтесем, овсянка. Айна, дай. Ништяк. Овсяные хлопья.
675 грамм, 400 грамм, производство Таджикистан. Фирмай Барака. Мы обычно амина муча мешаем. Так, овсянка 1 кило 50 грамм дар кор буд. Сета мегирем. Оянда дар кор мешавад. Так, овсянка гирифтем, гӯштгирӣ мерем. Так, хлебцы барои одамое ки тухма бе нон хӯрда наметавонанд. Мавдуду на хлебец истифода мебарам. Дар инҷа 15 та будай, 7 рӯзи равна мебара. Нархиш 12 сомону 25 дирам. Кадом қисм бошад гова? Гарданаш дар куҷа ка гардан? Хеле лаҳмш несте? Инам ё на? Биё ака 1 кило 400 грамм бигӣ. Я 195 сомон. Гол, гӯшти мурғ. Ним кило филе бигӣ. Так, филе монда чанд қадар курем? Филе монда дар як ҳафта 2 кило 800 грамм дар кора. Килош 47 сомону 40 дирам. Намеша бигата. Так, барои моҳии свежиро фаҳмидам. Як бор охир ҷипидан дар кора. Агар тез дар ҷӯша гирифт, значит моҳии свежа. Агар дер васто навичид, значит моҳии ҷо камтарак мазаш нест. Лайфхак. 1,5 кило шид моҳӣ. Мода моҳии тайёр 1400, 1 кило 400 грамм дар кора. Хулас, камтарак камӣ мекунам, мумкин 6 рӯз барам. Барои ки друнша мегирам, калаша мегирам. Камш мемонам. Ҳам савол надорӣ? Тарвуз чиё намегӯ? Тарвуз мумкин. Тарвуз мумкин аст? Дар вақти диета умуман мевагӣ мумкин нест. Именно масъалаи диетае ки агар мусобиқа баромаданӣ бошед. Агар камтарак форма карданӣ бошед, мумкин аст камқамакӣ ягон банан ёки себ. Барои ки состави мевагӣ фруктоза дорад. Фруктоза дар жилудкаи одам ҳазм намешавад. Ҷигар рафта холестерин мешавад. Холестерин оқибат бо жир. Барои ҳамин одамое ки мевагӣ бисёр мехӯранд, ё фарбеянд, ё хароб намешаванд. Так, завтрак дар тухмна гирифтем. Бо чӣ мондаем? Овуши и почти всё. Рафтем. Пакет. Брокколи мегирам, брокколи. Так, брокколи да. Барои чӣ брокколи? Барои ки калория кам дора, плюс углеводам надора, плюс калий дора ки мода дар кора дар вақти диета барои овада мушакҳо қапидан, электролитни баланса нормада нигоҳ кардан. Баъд сер мекунад, насишат мешавад дар диета, исои кам мехӯрӣ, чтоб гушна намонӣ, овуши бисёртар хӯрдан дар кора. Брокколиро гирифтем, огурцы, бодерин. Ҳаминҷа будай ко. Пакет калон мегирем. Бодерин 8 сомону 65 дирам. Ман дар рӯз 5 та бодерин мехӯрам, 6 та. 6 кара 42 та мегирем. 2 4 6 8. Короче, всё. Расплёкну. Бачаҳо мо дар як ҳафта 70 та тухм мехӯрем, ҳар рӯз 10 таи. Рӯзи 10 донаша мегирем.
بعد ضرب میزنیم یا اونو 30 درمی بوده تخمو итогош мебурад чанд сум мешавад дар ҳафта. Так. Ашан да вибори тухм бисёр будай. Озе ҳама тухмои қимата гирифтем. Донааш 60 сомону 60 дирами мералта. 15 дона. Яйца, ягоды, гов, рис, овощи, рыба, курица, нектарин, шафтолу. 7 дона. Так. Короче, шафтолу мара дар рӯз 1 дона навиштагиам. Кадомиш ки мада маъқулаамша мегирам. Айнамеш хела шид нахурдам, айнамеш мегирам. Калонша гирифтам дар шада. Не, фарқ надорад. Ира каси хурдам ҷа монда. Чашида. 3 4 5 6. Так. Персик, нектарин, кулча 18 сомону 55 дирам кило. Ака мерем, сумушам меспорем, хона мерем, тарзи пухтанша нишон метем. Рафтем. Так, бачаҳо хона омадаем. Ози ҳама чизо ба граммои лозима тақсим кардем. Ами моҳиш монда, ира оз нишон метем чӣ хел реза кардан дар кураш то бо вақти пухтанда осонпаз шава. Ана мерем якум приём. Единственный чизи нагирифтем и ягодияи малина нагирифтем, нагирифтем. Хулосига барои ами иҷа ози фақат малина намераса тамом. Так, завтрак да овсянка 10 та тухм 2 зарди қатӣ. Овсянка бояд 150 грамм мегирифтем, ҷа 80 грамм, 2 там қариб чини мешавад. Ҷа просто барои шумо да нишон доданай ва барои пухтан, тарзи пухтанша нишон додам. 225 грамм бринҷ, вазни хом. Ман 3 приём бринҷ дорам, 75 грамми истеъмол мекунам. Так, 400 грамм филе, 2 бор 200 грамми мехӯрем, вазни хомай. 200 грамм гӯшти гов. Так. И ужунда ай ҳама приёми охиронум 200 грамм моҳияй, мо форел гирифтем. Ана хулоси гап тамом. Овощи як ҳар як приёми дуюм, сеюм, чорумда филе қатӣ гӯшти говда 200 грамми дига, 2 донаи дига будринг дорем. Хулос будринг дар холодильникай. Инам хеле картина. Ози моҳира резакиниша нишон метем. Так. Примерно хеле картина мешада. Бадидест. Бача хребет чавушка. Оз примерно як сок мегирем. Маълум меша ки чанд қадар паҳм гирифтан дар кора барои 200 грамм шидан. Так, инам хеле ранги стейк мегирем. Лаган, тарозу. Аввал лагана мемонен, 0 мекунен и моҳира 131 грамм. Короче, ози баъди разделка кардан баъд 200 грамми дар кори хумона мегирем. Ҷаша бояд мепурдем. Моҳира реза кардем. Инам қадар шуд примерно.
Özellikle 200 gram yufka giriftan da kuray. Yasadın ama 3 gram. Почти 200 gram. Kuyagın kalın tarça gireyim. Так. 230 gram. Kofta yuftan da kuray. Listada 25 gram. Ба фикрам идеални вайша намёбим саднашиниша. Агар ёфти грин карта. Агар ёфти грин карта 210 грамм. Кайчи ам ка ба фикр мешава. Плюс минус 10 грамм ич кона мекунам. Так. Шама гирем. Холодильник да мемонем. Так, мерем якум приёма нишон метем тарзи пухтанша. Тхма да оливковый масло, ругани зайтун жарид мекунем. Ана овсянкара боша, просто об мерезем. И овсянка да муддати кӯтоҳ тезда тайёр мешавад. Ним соат да 10 минутам тайёр мешавад. Инам қадар об мерезем то тухма пухтана и уже оба худаш да мегирад, тайёр мешавад. Агар мо овсянкаи нишондодагира бигирем, баракат. Як хел овсянкора пухтан дар кора, ёки об мерезем микроволновка да мемонем. Хулоси гап чанд роҳи тайёркунӣ дорад. Мо ҳама варианти осон шай об мерезем, худаш уже тайёр мешавад. Сковородкаро гарм мекунем. Кам тарак руган мерезем. Это что было? Айруган? А? Чили? Ругани зайтун тезда месӯза, барои ҳамин тараца кадан дар кора ки ҳамин сковородкаи гарм да будозем. Сразу тухма резем. Кам тарак намак мекунем. Боз як тухми калон, я омлети калон тайёр мекунем, короче. Просто мемонем шамхе, кришкаша маҳкам мекунем. Ҳамҷо уже маълум мешавад худаш. Агар сковородкатон бозе боша, тагиш бичаспа, желати на як дона тухм аввал бипазен. Хеле луқонда мепазиша, сковородка оболочка пайдо мекуна, оянда баъд дигар тухмро пухтанда намечаспад. Ёки кокосови масло истифода мебарем, дар вақти кокосови масло истифода бурдам, сковородка намечаспад. Тухм қариб тайёр шид? Не. Бибинем ку меҷима ё не? Аҷе ҳичи дар кор нашид. Ана. Я тухми гигантский. Ира фақат мегирӣ мехӯрӣ. Так. Народ, тухм, овсянка, якум приём. Боз мо сари чӣ хурдагӣ нестем, мурдагем, гушнагӣ дерам мехӯрем. Баъд давомша нишон метем тарзи тайёр карданша. Иҷо единствени малина нарасида 75 грамм, ки дар болои овсянка монем бихӯрем. Хулоси гап, якум приём. Рози давоми пухтана нишон метем, чӣ хел пухтан дар кораи биринҷу гӯшту дигарора. Мерем якум масъалаи биринҷ бисёриё пухтана метавонанд, ёки вақти пухтанда биринҷшон безеб мебӯяд, ранги шилла мебӯяд, ёки хулоси гап бемаза мебӯяд. Барои биринҷтон соз омадан, якум биринҷа 5-6 бор тоза мешӯед, оби хунуқатӣ. Желатина то об прозрачни шидана. Агар обтон ҳали ҷазир боша, желатина шуштан гирем то об прозрачни шидана. Баъд обша қоқ мекунем, сковородкаро мемонем. Ана тарузучаи граммакӣ қатӣ ровна 1 баробар зиёд биринҷ чӣ мегирем? Об мегирем. Мисол агар шумо 200 грамм биринҷ боша, значит 400 мл об гирифтан дар корае ки ҳамин биринҷтон идеален биёяд. Барои ҳамин мо уже чен кардем, гирифтем, оба медозем дар биринҷ. ҳам қадар шид. Так, дальше. Кам тарак намак мекунем. И кам тарак руғани зайтун. Ай болои ҳамиё, ҳами мурдагиш. Тамом.
Так, филтра гирон мекунем. Якум алови баланда мемонем ки ами обтон вуҷуша. Баъди ҷӯшидан мо полни паст мекунем дар алови паст. Примерно 8-10 минут биринҷа мемонем дар алови паст бупаза. Так, то биринҷ тайёр шидана ози филера реза мекунем. Тарзи тайёркуниша дар сковородка нишон метавонем чӣ хел кардан дар кора. Якум ҳамин ҷое ки рӯғанӣ дора ҳамиёра брида гирифтан дар кора. Як калорияи зиёдатие ки мо дар кор нест. Так, тамом. Инҷа ду порси филеи май ози ҳамаша тайёр мекунем, баъд ду контейнер параллелна тақсим мекунем. Чтоб филетон тез бупаза, желатинам кубики майдак реза кунем. ин ҳолатда филе тезда мепаза 5 минут 7 минутда. И ба маза мебиёяд. Вақти филера калон мекунем, барои пухтанаш бисёр мепазем, баъд обуш мебурояд, мазаша гум мекунад. Намак. бисёриҳо ҳамин намак намекунанд, дар вақти диета ҳама кори безеб мекунанд. намак якумш ки овқата ба маза мекунад, дуюм ки дила поддержка мекунад, риски ягон хел дила маиб кардантон кам мешавад. плюс фоидаи бисёр дорад барои раг накашидан, барои спазма судороги нашидан. и водный баланстон нормада места. вақте ки намак дар дефицит калон мешавад, ба водный баланс вайрон мешавад, одамо баъд атёкдор мешаванд, атёк пайдо мекунанд. Так, вая нагишт. Мурч. Кам тарак мегирем. Мекоем. мерем сковородкаро гарм мекунем. на кам тарак рӯғани зайтун мерезем то сковородка гарм шидана. баъди гарм шидан филера медозем. ҷада биринҷ ҷӯҷа кам ҷӯшидасте. хонаи навда қошуқ кайди карачи вай надорем. Чӣ меганиш? лопатка нест, карачи кавлес. ана филера тит мекунем, ждат мекунем, як тарафш тез сафед мешавад. примерно 5 минута филе тайёр мешавад. биринҷ бошад ҷӯшидан мегирад то обуш кам шидана. обуш ки нест шид, ҳамин биринҷ ки тоф бояд дар пеши биринҷ бестенда, чтоб ба маза биёяд. ҳамин обуш ки кам шид, аловша паст кардан дар кора, максимум паст мекунем, кришкаро мемонем, бояд 10 минути дига места. бояд телефон дар таймер монӣ, нигоҳ кунӣ ки агар долгай баъд пухтӣ қоқи бемаза мебиёяд. вақте дидем ки ҳамхел примерно тагош сафед шидаста, уҷа нимуш пухтагиай филера уже топ додан дар кора.
тайёр шуд. Так, масъалаи биринҷ уже почти об нест шидеста. Почти нест шидеста. Кришкаша маҳкам мекунем. Кришкаро маҳкам мекунем. Кришкаи дига чиай? Ана аловша паст мекунем. То минимума, иҷа баландиш 9, мо где-то 3 да мемонем. 3 чтоб камаки бижӯшад. И 10 минут таймер. Баъди 10 минут биринҷ тайёр мешавад. 10 минути ровно таймер. Чилкон ҷазира. Так, всё. Мерем моҳира нишон метон пухтан шад. Моҳира мешавад дар сковородка тайёр кунем ёки дар электрический грил. Боз мо дар грил нишон метем, дар сковородка сонака просто 5-6 минути а як тараф жарид кардан дар кора тамом. Дар грил боша боз тарзи тайёркуниша нишон метем. Ай тараф намак мекунем. Кам тарак муч. И руган. Обязательно шакидан дар кунем. Лимон нагирифтем, одамое ки бӯи моҳӣ намефурӯшона, желательно лимон истифода барем. Мисол просто пеш шакибиш лимон мемонем, дар вақти пухтан бӯи моҳира мегирем. Так, намак. Кам тараки дига. Так, бароша мекунем. Всё. Так, фольгара мегирем. Примерно чунин моҳитон. Пергамент. Ира обычно барои выпечка дар таги торт мемонад. Дар любой ҷо ҳаст почти. Пергамент. Бе пергамент ҳам мешавад, бо қатъи намечаспад дар фольга моҳӣ. Моҳиро мегирем, аккуратно мемонем. Айн ду тараф. Всё, мепечонимша. Як кор кунем ки фольга тагиш надара. Амхе мебарем электрический грилля гарм мекунем, дар электрический грил мемонем, маҳкам мекунем, озираш дар грил киштагиай ҷая розетка дорем. ози рис тайёр шава, рис уже қариб тайёр шуда, амхе маълума уже қариб тайёр шуда, 3 минути дигаш монда, баъди 3 минут рис тайёр меша. Баъд моҳира мемонем. Так, рафтем ози гӯшта реза мекунем. Гӯштам заодно одновременно тайёр мекунем. Так, пушти гова борик реза кардан дар кораи. Борик. Чтоб тезда тайёр шавад. Касе чӣ хеле метавонад тайёр кунад. Хулоси гап мо ҳамин вариант қатъи ози тушид мекунем. Где-то 10 минут жарид мекунем, баъд ним соат тушид мекунем. Так, гӯшти гова реза кардем. Мегирем лаганда. Кам тарак мурч меандозем. Ой. Намак. Рован. Мекоимш.
чанка химия кам истифода барем, препараты там, ҳамин чизо ҳам қадар теста танатон дига меша. Барои ки ҳама ҳамиё дар бадан об меқапанд. Хулоси гап, муда чанка оддӣ бошам ка хуб. Так, амхел. Бачаҳо рис тайёр шид. Рис тайёр шид, филтрам мекушем. Телефонам мекушем. Ана гӯкне. Рис чӣ хел тайёр шид. Камтарак кофтан дар кораша ина идеальный рис шид. Камтарак мековем. Бо як 10 минути дига мондан дар кораи ки беста. Аз 10 минути дига бояд беста. Так, скарукаро бо гарм мекунем. Ҳозир гӯштигово мепазем. Дар инҷа бошам моҳиро гиром кардем. Бози камтар пас гарм шава, маҳкамш мекунем. Примерно 12-15 минута худаш тайёр мешавад. ҳам қадар оливкови маслоро истифода бурдем. Камтарак камшидагӣ ҳами 250 мл примерно як ҳафта мебарам уда. Сковородкаи гармда ана гӯшта меандозем. То сурх шиданша мепазем. Баъди сурх шидан об меандозем, тушид мекунем. Дам гарм шид. Грил мо ҳам гарм шид. Моҳиро мондем. Телефонро таймер мемонем. 15 минут паширо мекушем. Ҳозир гӯшти гова тайёр кардан дар. Гӯшти гова тез кофтан дар корае ки насӯзад. Так, бачаҳо с виду ай берун. Примерно мегӯи ки гӯшти гов уже пухта тайёр шудагия. Ана боз мо бояд як кор кунем ки ин мулоим шава. Барои ҳамин тушид мекунем ча. Камтарак об меандозем. Камтарак об меандозем. Ана кришкаша мепӯшем ки тезтар буҷуша. Баъди ҷӯшидан аловша паст мекунем. Где-то ним соат оста меҷӯша, ранги биринҷ. Гӯшт мулоимак мешава. И баъд мегирем тайёрш мекунем. Мегиремш короче. Так, об уже ҷӯшид. В течение 1 минут сразу. Аловша полный паст кардем, дида мондем. Ахе нигоҳ кардан дар кора ки ба ҳамин алови ди кам ки буҷуша мода басаям қаш. Мақсад аловиш полный намбра. Ҳозир риса қати филе тақсим мекунем дар контейнеро. Тарӯзчаи худам. Так. Ҷагон чӣ мондан дар кора ки и гармай. Афата. Так, контейнерро мемонем, тарӯзчаро 0 грамм мекунем. Якум бринҷа мемонем. Бринҷ примерно 2 баробар об мекаша. Ана и вазнаш 1 баробар зиёд мешад. То есть 100 грамм бошад, 200 грамм мешад. Барои ҳамин рӯз мо сета яхела тақсим мекунем, мебинем чанд грамми примерно меғалта. Ҳозир ажда 200 грамми бигирем. 200.
60. Так, 10. Десят. Так, 10 грамми гирифтем. Камтарак зиёдӣ кард. Як 50 грамм ба фикрам оз ҷамъаша 220 мекунем. 230. 240 шуд. 230. 230. Ровно 230 грамм шуд. Так. Ира барем. Риса тунук мекунем. баъзе ду контейнерда филера тақсим мекунем. Як контейнерда чӣ мешава? Гӯшти гов мешава, моҳӣ боша худаш тоқа отдельни ужин дай. Мемонем 0 мекунем граммовкаша и тақсим мекунем. Где-то 180 грамми бояд шава. 160. 160 кунем ки чота кам шуд. И 650 шуд. Значит, яду донаи гирифта дай мондан дар кура. Як, ду. Всё. 155 грамми шидардаш. Инаи овқати дуюм, и овқати сеюм, овқати чорумам рис қатъи гӯшти говай. Бодрингора примерно қатъи ҳар як тажди донаи бодринг мехӯрам. Ман мисол помидор хӯрда наметавонам, шумо метавонед дигар чиз истифода барен. Ана моҳира боша қатъи брокколи. Брокколиро дар 45 секунд дар оби ҷӯшомадагӣ медозен, мегирен, тайёр меша. То есть ровно 45 секунд 1 минут дохта гирифтан дар кура. Барои ҳамин брокколиро оз тайёр намекунем. Ира шаб қатъи моҳӣ мехӯрем. Охирам приём мешава. Хулоса гап бози наи дигари овқатҳомон қатъи ду донаи бодринг меша. Ирӯз мешавем, реза мекунем. Контейнерда мегирем то бедарах хӯрдан дар кура. Овуши клетчатка як кор мекунад ки хӯроки шумо дертар ҳазм шава, плюс нағз ҳазм шава, плюс питательни веществош хушрӯ устувоӣ шаванд. Барои ҳамин овуши обязательно хӯрдан дар кура. Агар нахӯрен шикамтон сахт мешава, микрофлораи кишечниктон вайрон мешава, баъд проблема қатъи руда мекунед. Так, бодринга сабой мекунем. Реза карда контейнерда мемонем. Касида чи хеле маъқулай? Ҳам хеле реза кунам. Моҳира мебинем чи хеле шидай? Примерно аккуратно авӣ мекунем. Карачина красота тайёр шидай. Гирифтаи нима кардан мекунем. Рост аккуратно мегирем. Ира мекушем. Тамом. И местам хе. Инҷада. Так. Якум приём тайёр. Инҷада як дона шафтолу дорем. Инҷада.
Так, бачо, в принципе, вай готовкара диден чӣ тайёр кардан дар Корея, чӣ гирифтан дар Корея. Иҷа единствени ёзи гӯшти гов мумкин як ним соат пас тайёр мешавад. Просто мегирем, дар бурои ами рис мемонем шад, тамом. Хулоси гап, почти ҳамаи картинара диден, чӣ тайёр кардан дар Корея. Мақсади видео ин буд ки тарзи пухтан шояд гирен и якҳафтаинар аз худи ма чанд сомон мешава. Ба нархҳои қимат ҳисоб кардем. Доскада навиштем примерно ҳам чизои важнира. Ана овсянка, тухм, филе, гӯшти гов, моҳӣ, бодринг, брокколи, рис, руғани зайтун, нектарин, шафтолу. Ҳамаш итого 732 сомон биромад. Агар шумо ай бозори Хитон бигирин, ай пеш хона, ягон ҷои дига, ай шумо метавонад арзонтар шавад, барои ки мо аз супермаркет гирифтем, нархи ҷа қиматтаре. Хулоси гап, видеоро дастгирӣ кунен, комментария кунен, ки дар кадом мавзӯъ чӣ мехоҳад, ягон фикри, идея хуб тия, мо обязательно видео сёмка мекунем. То видеои дигариро.